Ҳозир дунё ҳамин хел шудага, ки як дунё, як дунё, як бозор, як дунё, як бозор. Ин чӣ гуфтаги гап? Ҳозир агар ки шумо ҳаракат кунед, истифода баред ҳамин интернета, тамоми дунё қати кор кардан метавонед. Ҳар як инсон ба якта особенный худаш буданаш дар кор, уникальности худатон буданаш дар кор. Ҳамон маҳсулотатон ба вай ме, ҳамон истеҳсол ба ҳаст ме, вай ҳамон чи буданаш зарур. Отличие ин беҳад зарур. Ҳамон уникальность сохтан зарур. Уникальное торговое предложение мегӯн маркетинг ба. Ҳамон УТП шумо буданаш дар кор. Ҳамон уникальность ёбед, ёбед худатон ба ҳамон уникальность. Бозори дунё ба всё равно талабот ҳаст, бачо. Бозори дунё рӯза рӯз калон шуда мегирад, рӯза рӯз, рӯза рӯз доступ бозори дунё ба зиёд шуда мегирад. Вай ба всё равно ҳаст ин чи. Ҳамона ҳаракат карда ёфтанатон дар кор. Ин беҳад зарур. Вақте ки ҳамо нигоҳ кунед, я уникальность ёфтан дар кору ёфтан дар кор, ки ҳамин уникальности шумо ба ҳамон маҳсулоте, ки шумо мебароред, ё ҳунаре, ки шумо доред, куҷо ба талабот ай, кадом тарафи дунё ба ҳамин чи ба талабот ай.